салом алейкум, ҳамватанони азиз, номи ман Айюб. Умедворам хуб ҳастед. Ман як савол дорам. Э мардими сарбаланди тоҷик. Додоҷон вақте ки биромад гуфт: "Э мардими тоҷик, ин назатиё, стоп, ман мехоҳам камтар как добавить кунам. Назатиёи террористии запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ватани азизи мо шумо, только мардими тоҷик. Ман группаи экстремистов, группаи назатиёи запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ман инҳоро тоҷик ҳисоб намекунам. Лаънат ба ҳамон одам, манда плеват касе боши набоши. Агар шумо ин ду группаи ҳаромзодаро агар шумо тоҷик ҳисоб кунед, нахо тоҷик зидди миллат бошад, нахо тоҷик зидди ҷавоно бошад, нахо. Непонятно. Пагашда биромад Муҳаммад Иқбол гуфт ки додик, дурӯғ мега, мо барои $2 ду просмотр кор накардесем, мо барои озодии миллат кор кардесем. Мо дидесем дар ҳафтаи охир Иқбол картаи Сбербанк ва тамоми сайтҳои интернетӣ ҳар минути секунд нишон додесанд: ёрдам барои террористо, ёрдам барои террористо. Нами аст озодии ҷавоно, барои озодии ҷавоно. Ман як сол пеш гуфта будам: э мардими шарифи Тоҷикистон, инҳо блогер ҳастанд. Э ҳамватанони азиз, худаш гуфт Муҳаммад Иқбол ки ман политик нестам. И далбаёбо ду группаи 24 экстремистов назатиёи террористии запрещено дар РФ ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз гап мезананд, пага мебуранд дигар хеле гап мезананд. Вақте ки мегӯиш: э далбаё, ту худо гуфтӣ ки ман политик нестам, шуморо зур тонам агар. Ман нагуфтам. дӯстони азиз, ҷое ки дар кор буд, ман қоғаз пешниҳод кардам. бовар кунед накунед, даро мегӯянд: Исоқов Айюб, мо медонем, но мо қабул мекунем. Зинда бошед. ҳой ба ҳолтон, ман то дина рӯза дилам месӯхт барои шумо. Неки имрӯз ман туф кардагӣ ҳамон одамое ки дастгирӣ мекунед и террористора. Плеват ба гуфтаи бародари Урус ва бародари Бохтарӣ. Лаънат ба ҳамон одаме ки дастгирӣ мекунанд. Назатиёе ки аз статкаи Абдуллои Нурӣ ки имрӯз шумо азоб кашидесем. Ин миллата 40-50 сол чорт пабири ақиб кашонда ки имрӯз мо шумо азоб кашидесем. Неки шумо як хеле далбаёбо мебуред дастгиришон мекунед. ҳаст саволое ки Исоқов Айюб барои чӣ картошона маҳкам намекунанд? Запрещено ҳастанд ку дар Российской Федерация. дӯстони азиз, давлат пешравӣ дорад. Российской Федерация нигоҳ доранд ку ягон фирма ёра дастгирӣ мекарда бошад. ҳаст фирмое ки имина тай дисти бародарои тоҷик дастанд. ҳастанд ҷавоное ки барои власт кор карданд. 10-15 тата як ҳафта пасай, 2 ҳафта пасай, як моҳ пасай папка пешниҳод мекунад, зина боло рафт. ҷавонои гишна бисёр аст, хондагӣ ҳастанд, 6-7 сол гишна ҳастанд, власта мехоҳанд, 24 соат кор карданд. э бародарон, падарон, ман как юрист гуфтесам, мара ягон направление Ҷумҳурии Тоҷикистон маҷбур кардаги нест, ёки бошад дақ мондаги нест. Ба имонам қасам мехӯрам.
Мою продажню нестом, как Изак Амон. Я хелед мегуй, ма пул рой кадым, рафтун Тоджикистон. Мара нам ёгон. Анаму ҷумҳурии Тоҷикистонда. Анаму ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирит мекунад ва куни тилмад мебарад. Ма дастгирӣ мекунем барое ки мо имрӯз як ҷой аз зидди терроризм барота бурдистем. И ҷумҳурии Тоҷикистон и Российская Федератсия. Насиб боша бо бахарибӣ круглый стол мешинам. Мардими шаҳри Тоҷикистон аз нами Москва як қоаз душанбе рӯй мекунанд, пишти панҷара ҷод аст. Кам таракат ақл кунед. Чизе ки запрещено ҳаст, мумкин нест. Мумкин нест. Мумкин нест. Дӯстон, Российская Федератсия барои терроризм намебахшад. И Тоҷикистон нестай ки 5 сол, 6 сол, 7 сол то 10 сола ба падари миллат 2-3 сол пас бо мебахшад. эҳтиёт кунед. мардими ғариби тоҷик, эҳтиёт кунед. дар фикри падар модартон бошед. ҷавонон, бихӯрен бигарден. шумо бозӣ накунед ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бовар кунед накунед чӣ қадар бақуввате аст. мо бояд фахр кунем. мо имрӯз бояд блогерро круглый стол бишинем ки амнията бояд камтаракак мо дастгирӣ кунем. камтаракак. ранги Озарбойҷон, блогеррои Озарбойҷон, оё шумо медонед ки дар 2 соли охир 16 беспилотник хайдаги додагиянд амнияти Озарбойҷонда. аммо чӣ кор кардем? 2500 снайперои пеши пеш хайдам барои амниятшон. аммо чӣ кор кардем? мо фақат ғайбат, как проститутка. Чёрт побри. Позор вам. Где кимедрой ғайбат аст? кӯшиш кардем ки як тоҷика фан кунем, ёма-ё ягон капекша бигирем. дӯстони азиз, дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам. илтимостон мекунам, эҳтиёт кунем. эҳтиёт неми ҳаёт. вақте ки пишти панҷара рафтӣ барои дисте шакал, барои чумо, барои пидаразо, фарзанди ба нангу ба номуси тоҷик, баъд фарзандот, падар модари пират, фарзандот сағирашон бигем хато намекунем. баъд и хоино мебироянд кулнамако. сағирахуно пурши ай дастаи ҳукумата. не. ай дастаи ин шакалора дар ин 2 ҳафта можиби 10-15 нафар пулшон рӯй кардам. ихво намедонанд ки солои сол пишти панҷара ҳастанд. ё фарзандои мову шуморо сағира кардесанд. ай пишти ё падару модари пири мову шумо буромада талбидесанд. ҷавоно, ту агар фикри зану фарзандтан накунӣ, фикри падар модари пиртан бикӯ. тура калон кард, шайв дуруст хол накард. та ягон чи кам набудӣ. ай имрӯз ту бояд шайв дуруст хол накунӣ, ёрдамшон кунӣ. ай пишти криста, далбаё, пишти криста ту пишти панҷара рафтаси. 1 сол боша, 2 сол боша, 3 сол боша, бигӣ 10-15 ози гуздум қонун пешниҳод карданд ки ай 20 сол боло.
توپوی نباش. الو ای جوان، ای هموطن،